дар вилояти Суғд арзиши як дона тухм 1 сомону 70 дирам шуд. Гароншавии нархи он 2 ҳафтаи охир ҳама рӯза аз 10 то 20 дирам боло меравад ва мушоҳида мерасад. ин ҳолат дар марказҳои савдо ва бозор ба чашм мерасад. фурӯшандагон аз гарон будани дони парранда ё худ хӯроки паррандаҳо ва харидорон аз баланд шудани арзиши тухм изҳори норӯзигӣ мекунанд. тухм бозор ба қимат ториқи намебиёд мо ва қимат арзон шавад, ҳама чиз арзон шавад, одам қимат. Ози моя акун байди хирди хӯрдам қиматӣ мекунад. тухм қимат 160 мегифтам а магазин. پیدی تخم نمیشد هم نانی دیم нарх қимат чакан накун кадом як чӣ мегирад пули чироғ метиҳад пули об метиҳад одам як бозорҳои назорат кунанд гӯште бенид рӯғини бенид чӣ хел қимат илтимос бачаҳо ҳамин замонаҳоти якунум гуфтосе якте бача чӣ сер намешавад бача якте тухма яка одам сер мешавад ақалла дута хӯрдинаш дар корхе. чанд ҳафта пеш як дона тухм 80 дирам буд, аммо имрӯз санаи 11 ноябр он ба 1 сомонию 70 дирам баробар шуд. арзиши тухмҳо вобаста ба ҳаҷм ва сифат аст. дар марказҳои савдо ва бозор як дона тухмро 1 сомонию 20 дирам низ харидорӣ кардан мумкин аст, аммо ҳоло як флейкаи он дар мағозаҳои фурӯшашон як лоф ба 45 сомонӣ баробар шудааст. як флейка тухм ки 30 донаро ташкил медиҳад имрӯз дар нуқтаҳои фурӯши як лухт 45 сомониро ташкил медиҳад. 2 ва 3 ҳафта қабл аз ин нархи як флейка тухм арзонтар буд. чаро нархи тухм якбора гарон шуд? дар вилояти Суғд истеҳсоли тухм зиёд шудааст. аз сарайёсти кишоварзии вилоят маълумот медиҳанд ки то имрӯз дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ 641 миллиону 113 ҳазор тухм истеҳсол шудааст ки ин рақам нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта беш аз 1 миллион адад зиёд аст. новобаста аз зиёд шудани истеҳсоли тухм нархи он қиммат аст. сабабашро мутахассисон дар гарон будани арзиши хӯроки паррандаҳо медонанд. ки ба ҳамагоҳ маълум аст болоравии нархи тухм аз ҳисоби боло рафтани нархи хӯрокии парранда ба миён омадааст ва ин асосан аз давлатҳои хориҷа 90-95% хӯроки парранда аз давлатҳои хориҷа ворид мегардад. барои ҳамин нисбати моҳҳои пешина камтар аз сабаби боло рафтани нарху навои хӯроки парранда нархи тухм ҳам боло рафтааст. барои ҳамин аз тарафи корхонаҳои паррандапарварӣ саршумори парранда кам карда нашудааст ва истеҳсоли тухм кам карда нашудааст. мутахассисони сарайёсти агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд иттилоъ медиҳанд ки давоми 10 моҳи гузаштаи соли 2022 417 тонна тухм аз ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон ворид шудааст ки ин дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 38% зиёд мебошад, аммо содироти тухм низ 22 маротиба бештар шудааст. дар ҳамин давра аз вилояти Суғд 651 тонна тухми парранда содирот шудааст ки арзиши он 1 миллион 77 ҳазор доллар мебошад. нисбати соли гузашта ин 22.6 маротиба зиёд шудагӣ. содироти тухм асосан ба давлати исломии Афғонистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон сурат гирифтааст ки ба Афғонистон 497 тонна ва давлати Ӯзбекистон 153 тонна. мувофиқи таҳлилҳои омории кормандони сарайёсти агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд зиёдшавии истеҳсоли тухм дар хоҷагиҳои кишоварзии шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров, Масчоҳ ва Деваштич низ ба назар мерасад. имрӯз аз ҷониби хоҷагиҳои ҷамъиятӣ, деҳқонӣ ва хоҷагоҳи аҳолии вилояти Суғд дар 10 моҳи соли равон 641 миллион дона тухм истеҳсол шуд ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 24.7% зиёд шудааст. дар ин давраи соли гузашта аз ҷониби хоҷагиҳои вилоят 542.3 миллион дона тухм истеҳсол шудагӣ буд. худи дар як моҳи октябри ҳамин сол 56.3 миллион дона тухм истеҳсол шудааст.
дар вилояти Суғд ҳоло 144 корхонаҳои паррандапарварӣ мавҷуд мебошад, ки дар он 4,6 миллион сар парранда парвариш меёбад. давоми 10 моҳи гузашта аз ҳар сармокиёни тухмдиҳанда 234 донагӣ тухм гирифта шудааст, ки ин дар муқоиса нисбати соли гузашта 38 дона зиёд мебошад. новобаста аз ин ҳоло дар марказҳои савдо арзиши тухм гарон боқӣ мемонад. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.